Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Дуруд ба якояки дӯстдорони ҳаҷву масхака. Инак барномаи навбатии телевизионии Шакарханд аз муассисаи давлатии телевизиони Сафина пешкаши шумо мегардад. Бинандагони азиз, ҳамаи шуморо бо омад омади Наврӯзи аҷам табрик гуфта, ба шумо хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Дӯстони азиз, инак биёед барномаи нави Шакархандро якҷоя тамошо бикунем. Бале, биё тамошо кунем. Марҳамат. Ака, дақиқа мумкин ахта? Мумкин, ака. Ҳамин хонаи Сайҷон дар куҷо боша? Хона Сайҷон на, акаҷон. Ҳаминҷа? Бале. Ҳам моро занг задам, мо таксием да. Ин ҳаминҷа, ака, хона. Ҳаминҷа е, раҳмати кал, раҳмат. Раҳмат бошад. Белоҷон, бачаам. Лаба. Ман ҳозир шаҳр меравам, ҳамун донишгоҳ меравам, аката мебинам, имтиҳон дорам. Ҳамин мошина мегӯм, мо акаи дигари чақа нашава бо. Майли, майли. Ва барое ки усто балони ақибша кушодагия, запчастҳоро бояд часпона. Бачам, бо бин ки набуроя, ки ягон ҷо ягон садама шуданаш мумкина, фаҳмидӣ? Майли. Майли, майли нагӯй, бо дукаса шина, бо мошина Не, гира не, гард. намерам. Шуд, ҳамон бачаҷон, ман занг занам, ҳамин такси биёя. Ота, биё, ман шаҳр бирам. Шаҳр? Ҳо. Чида мерӣ? Қаттон тамошо бирам. Охи, ман тамошо намерам, бача, ман имтиҳони акад мерам. Ҳозир очат мебиёя, шаҳр мера, бозор мера, ду чи мегира, мегӯм, тура мебара, тамошо мекунӣ. Ман меравам. Ҳо, ҳо, мери, бачам. Давра, бачам, аму ҳамсояра гав зан, акай Назирмада, аму овоз ҳарча бочкамо пур шава. Майли, О, майли. Мебарем. Ҳо, майли, бача. Акаҷон, ассалому алайкум, як бори дига омадем. Ҳамин деҳада, акаҷон, рост биёен, охири деҳада ҳамин як мегардем, куталча, ҳам кутала буроен, хонаи акамаю хонаи ман маълума, акаҷон, хи маълума, ҳам кутала ки буромада, хонаи ман. Саломат бош, акаҷон. Хоб, майли, майли. Э, Усмонҷон, чӣ хеле, фарзанди падар, хуби, тинҷи, саломатӣ, соза? Падар чӣ хелан, соза? Чанд рӯза ман ҳамин падарма хабар нагирифтем, безем шуд. Ана, Усмонҷон, имрӯз вай ҷиану имтиҳон дора, медонӣ, а бачам, охи, имтиҳон дора. Инам гӯспандай ку дар ин дарбастагӣ, ҳамура бор кардан дар кора. Я таксира занг задам, ҳозир омадестай, ҳамура бор кунем, ман барам, охи, акбад. Майлаш, рафтем, вая гир. Эй, акай такси омад. Ассалому алайкум, акаҷон, шумо нағзе, созе? Раҳмат, шумо нағзе, тинче? Ака Саид, шумое? Бале, акаҷон, бале. Омадем мо ҳам такси. Э, саломат бошед. Мушкиле нашуд охи омадантун? Туғри ҳамаш, ака. Саломат бошед, акаҷон. Мо як ду чизоре мегирем, диплома гирем, а. Ахай, майли, ман ҳам ҷа местам агар. Шуд, тамом, акаҷон, шуд, шуд. Хел бестам, а? Ҳо, ҳо. Усмон, Усмон, э, иҷа бо гир, диплома биё, ҷура гир, тез биё, аку барем ҷияну зай кана. Ҳозир мана, акаҷон, диплома мегирем, мана сара пас кара мерем. Ҳозир биёра, ака. Дига нағзен, акаҷон, чинҷи? Раҳмат. Саломат, соза? Шукр, шукр. Э, ина омад, акаҷон, ина омад, омад диплом. Биё, акаҷон, багаж ҳой кун, багажта ва кафо дорӣ, хеле багаж. Багажа бори чӣ кунам? Охи, ина бор кунем, охи, акаҷон, диплома бор кунем, ака. Э, чӣ кунем, ака? Акаҷон, инами диплома бурдан дар кораи шаҳр. Диплом? Ҳа. Ҳами диплом ҳами ай? Ҳо, ака. Эй, гӯспанда, э, ман гӯспанда чӣ хел мебарам, а? Не, акаҷон, и диплома, дипломои ҳозира ҳами хеле мешава. Э, э, не, намебарам. О, дипломе аз сурх мешава, кабуд мешава. Нахуд ҳамира диплом бугӯй. Акаҷон, дипломои ҳозира инам хеле мешава, думбадори зебои хушрӯи серруғанӣ. Не, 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 ман намебарам. Акаҷон, 120 сомонӣ метавон. Эй, илоинам 200 сомонӣ бути, намебарамуш, кутум намебарам, багажи ман ҷазир мешава. 300 сомонӣ, акаҷон. Не, ираи каму ғам нест, ман намебарам, кутум намебарам. Акаҷон, илтимос, агар ира набарӣ ку, кор ҷазир мешава. И диплома ҳатман шаҳр бурдан дар кор. И гӯспанда, и диплом нест, гӯспанда и. Акаҷон, и дипломай, гӯспанд дар донишгоҳ дар шаҳр хондестай. Ассалому алайкум, занак, чӣ? Соз, хуб омадем. Омадем, омадем. Иқа харид кардаем, мардак, барои чӣ? Барои Наврӯз. Барои Наврӯз? Тамом шуд? Ира биги ҳамара, ман бегаҳ миём, майло? Майли. Бегаҳ қатъи рафиқон миём. Хоб. Ҳамаи барои Наврӯза. Майли. Наврӯза. Барои Наврӯз? Хай, занак, мара. Майлаш, хоб. Акай Наврӯз дар куҷое? Дар хона. Очамшон созанд? Шукр, тенҷа созанд. Худи созӣ? Меша, раҳмат. Тез мошин қати хона биё. Хонаи худут? Ҳо. Тинҷия? Тинҷи, тинҷи, тез биё. Майлаш. Хоб. Мардак, омаден? Биен, биен. Биен, хуш омаден. Чӣ хеле созӣ? Омадем, ташкилӣ тавре, ташкилӣ, ташкилӣ. Ташкилӣ? Ай, бо барои Наврӯз харид кард овардум ку. Ома, акай Наврӯз ма занг задам, омада гирифта бурд. Э, ту сарат задагия чие? Ӯ барои ташкили Наврӯз буд. Охи худтон гуфтем барои Наврӯзе, ма акама гуфтам, омада бурд. Э, иди Қурбонда харид мекунам, меёрум. Ака Қурбон та занг мезани, ака Қурбон меям, мебара. Иди Рамазонда харид мекунам, меёрум. Ака Рамазон та занг мезани, ака Рамазон меям, мебара. Иди Наврӯза харид кардум, овардум, акай Наврӯзат омад, бурд. Э, гӯш ку, ҳамин хонаи ман барои шуморо бозорча? Ёрони азиз, дӯстони азиз, ёрони азиз, дӯстони азиз, э, шакарханд давом дорад, э, давом дорад. Ака, овозат бисёр ширин буда. Боша ки ҳамҷаша набурам. Мухлисони иззатманд, шумо медонед, ки ин бахши барномаи мо гуфтани латифаҳо аст. Албатта, оғози латифаҳо аз бародари калони ман аст. Боз аз ман намешавад, ки як бор оғоз аз шумо шавад? Мешавад, чаро намешавад? Биё. Мурча шиштагӣ, фарзандаш дар пешаш, яъне ки мурчабача шиштагӣ. Баъд мегӯ, ки бачам, ҳамин зан гирӣ, мегӯянд, ки хок гирӣ, хока аз сартепаи баланд гир. Баъд ин мурчабача мегӯ, ки майла, падарҷон, зан мегирам. Мегӯян, набошад, тайёр шав, ҳафтаи дига фила никоҳ кардам, метиём та. Дига ин мурча ранги худ бародар ҳайрон мешава, мега, чӣ хело та фила метӣ? Мега, фила метим та, гуфтам, ки аз зартепаи баланд бигир. Мега, э, не, ман намегирам, ман намегирам. Ҳамин дига ҳамин мекунад, ки падараш мега, чӣ ба намегирӣ? Мега, падар, фикр кунед, тамоми мавҷудоти рӯи дунё миранда аст. Охи як рӯзо, як рӯзое мемора, ман боз 3 соли дига қавр мекунам. Ана ки, бародари азиз, шумо фил гуфтед, як фили дига дар ёди ман расида. Хоб. Як ҳамин латифаи хуб. Фил қати мурча сарҳада гузаштаистиян. Убур карда. Сарҳада убур кардистиян, як ҳамин ченда мефаҳманд, сарҳадбоно хабардор мешаванд. Эй, ҳамин хел и тараф, у тараф медаванд. И фил дарак меёбад, ки сарҳадбоно омада истоданд, ба мегӯянд: «Э, мурча, хита дар замин парто, ки тура диданд». Саломат бош. Дилам бикшода сӯят боли парвоз. Хаёли. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Хубе кардӣ? Бача. Хубе кардӣ? Шукр, шукр, шукр. Саломатиё, фарзандако, хона ҳама хубе? Кай омадӣ? Ҳамин шаб соатҳои 3 ба 4 фуромадем да. Самолёт кати омадем ака. Ҳамин самолёт то рафт поён шуд, ҳамин Душанбеда, болои Душанбеда бовар ки и зебогиро бин. Мегӣ рӯзай, намегӣ шаб. Бале, ҳама рӯшан ака. И бо фуромадем, и ободиро дидем, як аҷоибот. Бисёр хуб ака. Шумо ҳам ҳамин қисми ободӣ да ака? Ҳамин ҷакуро обод кардем, мана гул шунондем, дарахт шунондем. Зебогӣ хуб ака. Бо мана и Душанберо дидем, бовар кунед, ҳамин як зебогиро, дигаргуниро дар як соли мо набудан ака, мо ватана ёд кардем, бӯи ватана ёд кардем, бӯи шумо ҳамсоёро ёд кардем ака. Дар як сол хита ёд кардем. Боши акаҷон. Саломатиёт нағз, ҳама тинҷ. Раҳмат акаҷон. Хубе ҳамсоя ҳама хубан акаҷон? Ҳама хуб, тинҷу. Ҳаки ҳамун ҳамсоя бологира магазинш сӯхт. Сӯхт? Ҳо, ҳамин пари рӯз дукони ҳамун сӯхт. И барои чӣ сӯхт ака? Ҳозир вақт хинак ҳайку охе. Ҳамун ба фирм ягон печга мондиян. Ноқило сус будай. Хай, эҳтиёт нисфи ҳаёт мегӯянд ака. Ами ба хайр охи ягон одам ягон зарар мо як илоҷ кардем, ҳаққи ҳамсоя омадем, ҳами оташа хомӯш кардем. Ҳама ҳамсояҳо биромаданд, ёрдам карданд. Не ки ҳами ки ҳами динаҳаи фикри ҳаму ҳамсоя, ҳаму ҷурахона ку. Ҳамура одамгариш суст. Барои чи ака? Охи одамо ай куҷое наромаданд, ёрдам карданд, оташа хомӯш карданд, ҳамун наздикӣ наромаде, ай хонаш наромад. Хай, шояд ака ягон кор дошта, хай инсон да кор наход, ҳамин хел ҳолат, ҳамин корам, кор то бояд парту ёрдам кунӣ. Тамоман наомад. Охирш да баъд дидамаш биромадам онҷо як сатил дар дасташ, намедонам. Хай, баъд шояд ай кор омада боша, баъд ов зада боша. Не, кор да набуд. Ман ҳамин фаҳмидам, хона шуда буду фақат. Ака, ака, омад. Ассалому алайкум. Ака нарзе, раҳмат, раҳмат. Саломат бошед. Раҳмат, шумо хубед? Кай омадӣ? Ҳамин шаб соатҳои 3 ба 4 фуромадем. Ҳамин ҳамсояро дидам, сар як тамошо кардем, ёдат кардем ба худо. Ака, шумо хубед? Саломатӣ хубед? Ай, ҳамин динай дар ҳамин фикри туям. Чӣ? Ту чӣ хел кардӣ? Чӣ кор кардам? Охам магазини ҳамсоя сӯхт ку. Ҳама биромадан, ёрдам кардан, оғ задан, ҳама оташа хомӯш кардан, пайдо нашидӣ? Ман будам ҳамҷо. Охирш да дидам то. Охир да омадам. Хай, ман охир да омада, гуфтам ку ҳамсоя шояд ягон кор дора, кор дошта ака? Не, не, кор не, ҳамсоя. Ака, гап байни хумон мона. Ман ядастам ҳамин магазин қарздор будам. Хоб, хоб, хоб. То ҳам дафтари қарз насӯхт, ман ов нашапидам. Меҳмонони азиз, лутфан ҳамаи шуморо ба ҷашни Наврӯзи дилафрӯз муборакбод мегӯям. Файзу баракат хоҳон ҳастам. Ҳозир мо мана як майдончаи гӯштингирӣ ҳамиҷа ороста кардем, ки паҳлавонон бо ҳам қувва озмоӣ мекунанд. Алайкум ассалом. Чӣ хеле сози тинҷи коро соза? Ҷойта. Тарафи шаҳр бирам, Сайҷон. Тинҷа. Ҳамин кампири модарам калчош дарида. Як калуч чорумуш бигирам. Кори хуб мекардиюд, поёни деҳада Наврӯз. Наврӯзе тамошо мекардем ва ҳар рӯз мерафтем вали Наврӯз. Наврӯзира? Ман хунум шаҳр рафтам. Шаҳр? Гӯштина? Гӯштин. Гӯштина тамошо мекунем, ҳар рӯз мерем шаҳр. Наврӯзай? Мегӯ ҳам биташ кунӣ. Як гӯштин мегирем. Хай, биё бирем, Наврӯза тамошо мекунем, ба мебурем, мерем ака. Рафтем. Бана, Сайҷон. Сайҷон даст боло шудан. Оп, ана ҳа. Офарин, офарин, офарин. Офарин, офарин. Даст боло, даст боло. Солдата. Оп. Даст боло, даст боло. Хуб, боз ягон каси дигар ҳаст? Хоҳишмандо, солим як ҷуфт калучи чорум бо 10 сомонӣ. Бро як гӯштин. Чӣ кунам? Як гӯштин гир. Эй, ман дар ҳаётам гӯштин Ака ҳунара нишон те мо фахр. Нагирифтан гӯштин, эй бача биё мон. Ака ҷон гӯштин гир. 20 сомон дига хуш ака. 20 сомон? 20 сомон дига. Мегирим. Салом алейкум. Ака сози тиҷик. Нашуд, нашуд. Вай сари на, вай сари на. Вай сари на. Ҳалавон ман безорам, айбу калуш безор ба. Ман модарма мефаҳмонам. Бихе, ту бихе. Бихе, бихе. Бихе, баён. Э бародар. Ҳа. Ба барои як кали чорум одама мезанӣ мекушӣ? Дирӯз 3 соат чит ман адам ҷа нигоҳ кардам. Ин маълим нест ай. Ин ҳами зардолу гул кадай маълим нест. Зардолу гул кадо. Ҳами қашитем шитем, дина гул надошт, имрӯз гул кадай. Неки маълим нест ай. Хай одамо кор доран охи. Як ками саҳар қати омадагим, як кайхонаш мебуроя. Пута намешавада. Ҳеҷ ка нест ай. Ҳами кор рафта намеқапамуш. Меган ҳами ҷадай, ҳами ҷадай. Ай кор мия, ай куҷо мия? Саҳар О, ана омад. Ана омад. Ассалому алайкум, маълимҷон. Алейкум ассалом. Маълим, чӣ хели сози тинҷӣ? Саломат соза. Шумо нағзен созен тинҷи. Беша, шумо хубе созед маълим? Ба хайред инҷа. Э, мо хута айдина айдамҷа интизорем. Айдина. Тинҷи ака ҷон? Тинҷи, тинҷи. Оба болои битони хунук дашта. Хона дорам, хона Не, дорам. не, не, мо ҳамин мо саросиме, саросиме. Мо медонӣ чӣ маълимҷон? Хоб. Ҳамин гуфтан ки худат ҳамин тадбири хоба хушрӯ мегӯйда. Ай худи ким куҷо фаҳмидем ки ҳамин ҷая маълимай тадбири хоба мега. Оҳ, бача, ман таъбири хоба меомади саҳар кади ҳамҷа шитя. О, барои худат маълим. Ака як пиёлак чой га. Не, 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 раҳмат, раҳмат. Таъбири хоб? О, тадбири хоб. Таъбири хоб гуфтан дар О, тадбири хоб, ма бугу ман мерам, тамом. Оз як. Вақт нест, куҷо? Билол! Э, бача, ҳамун китоби таъбири хоба биёр. Ҳа, ҳа, биё. О, биё. Чӣ Чӣ хоб диден ака кани? Маълимҷон, медонӣ чӣ? Хоб. Ман гӯшт хо дидум, гӯшт. Гӯшт. Гӯшт хо дидум, гӯшт ҳамин. Гӯшта, гӯшта. Яъне ки гӯшти гӯшт, гӯшт. Гӯшт, ҳо, гӯшт гов буд, ҳа? Ҳа, ина. Писар то ра? Қандот азан. Салом қати ака. Билолҷон сози тинҷи. Ана. Акаҷон, ана мина диден таъбири хоб. Ана ми китоб таъбири хоб ном дорад. Ҳа, бароям хита таъриф мекунан охи. Хоб акаҷон, ҳозир аввал мо саҳифаи ҳарфи г ро меёбем. Фаҳмиден акаҷон? Гап нест, гап нест, гап нест. Ана, ана г. Ҳарфи г гӯшт. Хоб. Дар бораи ин гӯшти пухтагӣ буд ё хом? Гӯшт. Гӯшт аввал хом буд. Хом буд. Овардум, баъд ҳамин занак пухташ. Бирёнш кард. Бирён кард, бирён. Бирён кард. Ака, ана гӯшти пухтагии бирён кардагӣ таъбираш дар ҳолате ки хоб мебинӣ. Хоб. Ин мегум акаҷон, як 100 сомон як медодем, ман таъбирша мегуфтам. Тадбири ҳамин хоби ма 100 сум еста? Ҳо, аки 100 сомонӣ? Ҳо, бале, ин китоби харидагиам охи. Чанд сум гуфтӣ? 100 сомонӣ. 100 сомон. Ҳо. Тинҷи ака? Маълимҷон? Лабай. Ҳамин ман 100 сомонӣ медоштум, о гӯшта хоб медидум охи. Ой. О. Эй бача. Лабай. Барномаро охи, барномаро. Э ака, ин зебогии ватана бин, ин гулоро бин, ин накҳата бин. Ай бу, ай зебогӣ. Беҳтарин, Роҳат кардам ака. Ман роҳат кардам. Неки вақт. Вақт аллакай тамом Вақт шуд? тамом шуд. Аллакай вақт тамом шуд. Барнома, барномаро. Тамошобинони азизу гиромӣ, бузурге мефармояд, ҳар чизеро ки оғоз бошад, албатта анҷомаш аст. Анҷом аст. Инҷо расидем ба фарҷоми барномаи телевизионии Шакарханд. Барои якояки шумо азизони дил сарбаландӣ, зиндагии хуш, рӯзгори ободу осоиштаро таманно дорем. Сиҳатманду сарбаланду хонаобод бошед. Ай худованди замину осмон, То ба Наврӯзи дигар моро расон.